Вай накунем, кӯдакҳоро эҳтиром кунем. Кӯдакай гуфта, баъд аз майдон берунаш мекунӣ, гиря гиря накунад, коре кине, ки вай биханда. Имрӯз мо барои хурсандӣ омадем инҷо. Хоб, доварон, як ҷаҳон ташаккур. Анами хел нигаҳ карда. Ами дуртарак мега, кадр бигира, наздик. Ҷои омода истодааст. Э, офарин! Як набори чойнуки пиёла. Доваршон анам бародари ширин. Хоб, гузаронда натавонем, боҳогузориро паҳлавоно мекунанд, мегӯянд, мардуми Файзобод натонист. Агар мо хуб гузаронем, ино баракат кине, ки гӯштин хуб гузарад. Доваро аз шумо вобастагӣ сахт дорад. Агар хоб Дӯстони муҳтарам, мана бибине, ҳавоям чӣ хел ҳавои хуб кард. Саҳарӣ бисёр як боронаки майда ҳам камтарак борид. Вақте мо аз Душанбе ҳаракат кард, ҳаворо бибине, боз чӣ хел хушрӯ кард, ҳавои хубам кард. Яъне ки Худованд бузург аст. Иншоллоҳ, ҳаво хуб мешавад, гӯштинги хуб мешавад. Шумо фақат истироҳат кунед, ҳаловат баред. Ҳалолу ҳаромша мо мегем. Агар доваро хато карданд, ҳамин чӣ мегӯянд, дар назди Худованд ҷавобгар анами довароам. Агар хато карданд, мо ай берун мебинем, бо мо хатошна мегирем. Хуш омадед, хуш омадед. Офарин! Чи, ҳалоле? Офарин, ҳалол, ҳалол. Амин, ҳалоле, офарин, аҳсан ба шумо. Ана гӯштин гирифтан дар кор. Ҳамин бибинем, гӯштинги миллии тоҷикӣ имрӯз вақте ки байналмилалӣ мегардад, бояд гӯштингирои мо тамоми нозикиҳоро ҳис карда тавонанд. Касе ғалаба кард, ин тараф она ҷаби бо даст. Нозикиҳоша иҷро кунем. Барои ҳамин мо ҳаракат кунем, ки ҳамин гӯштинги мо хубу хурсанд бигзарад. Ягон каса хафа накунед, илтимос. Доваро, дашном надиҳед, ягон гапи беҳуда нагӯед, меҳмонҳоро наранҷонед. Агар меҳмонҳо ранҷиданд.